Хабару гузоришҳои 11 июлро аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдими шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Имрӯз дар барнома: селҳои пайдарпай ноҳияи Дарвозро дар муҳосира қарор додааст. Ҳайати ҳукуматӣ барои омӯзиши вазъ ба ин минтақа рафт. Дар ҳоле ки мардуми Ироқ поксозии Мавсил аз дасти ҷангҷӯёни гурӯҳи ба ном Давлати Исломиро ҷашн мегиранд, марде дар Тоҷикистон умед дорад, ки ба дидори набераҳояш муваффақ мешавад. Дар чашмам шаб хобумда меояд, ки неварам омада, мана чӣ кардаша, бобо, бобо мегӯяд. Ва раиси Ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон мегӯяд, санҷиши ҳизбҳо ҳадафи сиёсӣ дорад. Шуморе аз деҳаҳои ҷамоати Нулванди ноҳияи Дарвоз бинобар баста шудани маҷрои дарёи Панҷ дар деҳаҳои Ширговад ва Хостав ба истилоҳ дар муҳосира қарор гирифтанд. Таи рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар рӯбарӯи ин ду деҳаи Дарвози Тоҷикистон аз тарафи Афғонистони ҳамсоя сел омад. Ин навор дар рӯзи дуввуми сел бардошта шудааст. Дар пайи он рафтуомади сокинони шаш деҳа ба самти маркази ноҳия ва ҳам ба тарафи Кӯлоб номумкин гардид. Рӯзи гузашта ҳайати ҳукуматӣ дар раъси муовини сарвазир Азим Иброҳим аз ноҳияи Дарвоз дидан карданд. Тибқи иттилои мақомоти Дарвоз, 23 хона зери об мондааст. Дар ҳоли ҳозир шоҳрои байналмилалии Душанбе Кӯлоб Хоруғ баста мебошад ва ҳаракат ба самти Бадахшон тариқи Ағба ё гарданаи Хубробод сурат мегирад. Имрӯз президенти Тоҷикистон дар як ҳамоиш бо фаъолони кишвар бурду бохти қабули қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро таҳлил кард. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки бо гузашти 10 сол аз иҷрои ин қонун вазъи зиндагии мардум ба маротиб беҳтар шудааст. Вале ҳамзамон таъкид шуд, ки қонун бояд бар пояи талаботи замон такмил шавад. Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо ҷомеаи шаҳрвандӣ бори дигар ба сару либоси занону духтарон рӯ овард ва бозбинии муҷозотро барои вайрон кардани қоидаи роҳ тақозо кард. Шодмони Ятим аз ширкатдорони нишаст пурсид, ки онҳо аз толор бо чӣ эҳсос берун омаданд. Дар бораи пӯшидани либос ҷаноби олӣ ниҳоят маъқул донистанд. Мамоликҳои хориҷӣ тарзи либоспӯшии моро эътироф накунанд, мо магар зарур медонем, ки он тарзи либос пӯшидани онҳоро аз қабили либосҳои сатро, сатрпӯшӣ, ҳиҷобпӯширо мавриди диққати худ қарор диҳем. Албатта, ҷаноб, ки дигар дар ҳудуди Тоҷикистон чунин либоспӯшӣ маҳдуд карда шавад. Саломат бошед, худо хайр баракат диҳад. Масалан, дар бораи идҳои саиди фитр, масалан, идҳои қурбон, ки бисёр занҳо ба дастархонаороӣ, масалан, машғул буданд, ки он дастархонаороӣ ба ҳеҷ кас лозим набуд ва бисёр, масалан, хароҷотҳои зиёд карда мешуд, аз ҷониби пешвои муаззами мо, масалан, сухан карда шуд. Дар суханронии худ рӯзи 11 июл Эмомалӣ Раҳмон гуфт, аз замони қабули қонуни танзим дар соли 2007 то имрӯз зарурати такмили он пеш омадааст. Гузориши муфассал дар ин мавзӯъро шумо метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org ва Озоди Видео Ютуб пайдо кунед. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Рӯзи душанбе сарвазири Ироқ Ҳайдар ал-Ибодӣ эълон кард, ки Мавсил аз силоҳбадастон пок шудааст. 3 сол пеш ҷангҷӯёни гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ин шаҳри қадимии Ироқро ишғол намуда, дар бораи ташкили хилофаташон хабар дода буданд. Ин эъломияи ҳукумати Ироқ як сокини ноҳияи Қубодиёни Тоҷикистонро хушҳол кардааст. Шариф Шербеков умед дорад, ки акнун ҳадди ақал ба дидори набераҳояш муваффақ хоҳад шуд. Зиндагӣ, мурдагӣ намедонам. Мана дуташа ҳамин папшода, мана истода ҳаминҷа, мана коляскаш истода неварамо. Гоҳ-гоҳ ҳамин хона мебардорам худума, ҳаминҷа медурам, мебинам, тамоша мекунам, камакай дилим кушод шава, мегӯям, зиқ шуда касал шудан дорам рӯз ба рӯз. Чор набираи Шариф Шербеков, Илёс, Иброҳим, Хадича ва Бунафша, соли 2014 ҳамроҳи падару модар ба Сурия рафтанд. Исмат, падари онҳо, дар сафи гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ меҷангад. Рафтаги Сурия, рафтаги келинама хонаш. Ҳуҷраеро ки оилаи писараш мезист, Шариф Шербеков ба умеди баргашти набираҳояш гоҳ-гоҳе рӯбучин мекунад. Ҳамин анҷом, ҳамин курпатӯшагу гилам истодай, партофта ҳамина рафтай. Ман қаровулӣ карда шиштам ҳаминҷа. Шариф то аввалҳои соли 2000 дар ин хона бо 11 аъзои оилааш мезист. Фоҷиаи зиндагиаш баъди баргашти Исмат, фарзанди бузургаш, аз муҳоҷирати Русия сар шуд. Яке омад, як сол ҳаминҷа безор кард. Баъд ҷанг кардем. Бачамда гуфтем, ту ахмақ, хе наку дигар ин кор. Як каса маҷбур наку мачид бира, гуфта ту худуша обод ку, худуша бифаҳм, дигар қасди чахнақ наку. Ота ту намефаҳми, ҳали ҳаёта намедонӣ, гуфта ман дай ду се марта ақл кард. Ду писараш Асадуллои 30сола ва Раҳматуллои 27сола, келинаш Оиша ва чор набера бо ташвиқот ва пофишории Исмат ба Сурия рафтанд. Аз он ҷо ба тарғиби аъзои боқимондаи оила пардохтанд. Ҷахлам биромад, занам қати ҷанг кардем. Ман гуфтам, мана писарет, гуфтем, мана хеле маҷбур кардан дорад. Мекунӣ, гуфт, накунӣ, гуфт, мана ҷумъа бира хона бира. Ҳамин тавр, Шариф мегӯяд, ӯро аз хона ронданд. Ҳамсараш Адолат ва ду келини дигараш Олмахон ва Дилафрӯзро мақомоти амният соли 2015 дар шаҳри Исфара дар роҳ ба сӯи Сурия боздошт карданд. Ду келинам, як занам айхона айман баҷо ҳеҷ кас нафаҳмида, гуфта, рӯзи ид биромадагӣ. Ҳозир занам норакта турмада азобай, ҳар моҳ мерам биста нону дори дормо мебарам, вай давление дорад, дилкасал дорад, ховай бечора. Хабари шикасти гурӯҳҳои ифротӣ дар Сурия ӯро умедвор сохтааст, ки набераҳояш ба Тоҷикистон бармегарданд. Невара ёш бечора мактаб нарафтагӣ буд, чорташам еле еле мегард ҳаминҷа. Мошини мана чанд марта шуштагӣ буд невараама. Ҳозир ман дар чашмам шаб хобумда меояд, ки невараама омада мана чӣ кардаша, бобо бобо мегӯяд. Ҳамина фикр мекунам, дилим чӣ мекунад, зиқ шудан дорам рӯз ба рӯз, касалӣ омада истодааст. Ҳоло тибқи маълумоти расмӣ беш аз 300 зану кӯдак аз Тоҷикистон ба Сурия ва Ироқ рафтаанд, ки тақдирашон норӯшан аст. Бештари онҳо бо фишори мардони хонавода ба маконҳои ноамн рафтаанд. Мана бачаҳом ҳамин гандаш биромад, ана ҳамин хел ман касал шудем, ана ҳамин хел корум набиромад, рӯзум гузаштан қиин тай мана. Барномаро идома медиҳем. Бо интихоби Шавкат Мирзиёев президенти Ӯзбекистон дар соли гузашта умедвориҳои сокинон барои лағви раводиди хуруҷ барои сафарҳои хориҷӣ зиёд шуд. То кунун Ӯзбекистон аз танҳо кишвари шӯравии пешин аст, ки барои шаҳрвандонаш раводиди сафари хориҷиро нигаҳ доштааст. Ҳарчанд ҳафтаи гузашта мақомдорони кишвар ба ин мавзӯъ баргаштанд, вале хулосаи онҳо ҳанӯз маълум нест. Вазири корҳои хориҷии Ӯзбекистон Азиз Комилов ва дигар мансабдорони баландпояи ин кишвар имкони лағви визаи хуруҷ барои шаҳрвандони Ӯзбекистонро баҳс кардаанд. Ба қавли Вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон, рӯзи 8 июл мақомоти марбутаи ин кишвар имкони бекор намудани визаи хуруҷ барои шаҳрвандонро баррасӣ кардаанд. Дар бораи натиҷаи баҳс чизе гуфта нашудааст. Аслан дар моҳи январи соли равон дар сайти президенти Ӯзбекистон таъкид шуда буд, ки ба ҳамин зудиҳо шаҳрвандони ин кишвар хоҳанд тавонист бидуни гирифтани иҷозати пешакӣ ба хориҷа сафар кунанд. Аммо баъзе мансабдорони ӯзбек пешбинӣ намекунанд, ки ин тақозо бекор карда шавад. Шореҳон мегӯянд, визаи хуруҷ ба як манбаи даромади ғайриқонунии мансабдорони фосид табдил ёфтааст ва онҳо ба лағви он мухолифат хоҳанд кард. Гузориши Искандари Хоҷамирзода буд ва бармегардем ба Тоҷикистон. Дар охири моҳи майи соли ҷорӣ парлумони Тоҷикистон ба қонун дар бораи мубориза бар зидди коррупсия тағйирот ворид кард ва ба Оҷонсии зидди фасод салоҳияти санҷиши кори дафтари созмонҳои байналмилалӣ, ташкилоти ғайридавлатӣ ва ҳизбҳои сиёсиро вогузор намуд. Раиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон Раҳматилло Зоиров мегӯяд, ин иқдом ангезаҳои сиёсӣ дошта, бо ҳадафи зери назорат гирифтани ин созмонҳо анҷом шудааст. Раҳматулло Зоиров, раҳбари ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон ва раиси созмони ҷамъиятии Консорсиуми ҳуқуқӣ, мегӯяд, аз нигоҳи ӯ ислоҳоти қонуни коррупсия, ки ба санҷиши молиявии созмонҳои ҷамъиятӣ ва аҳзоби сиёсӣ иҷоза медиҳад, на танҳо ба ҷомеаи шаҳрвандӣ, балки ба ҳукумат низ таъсири манфӣ хоҳад дошт. Антикоррупционный орган. Якум ин ки ниҳоди зидди коррупсионӣ дар ҳамон шакле ки ҳоло ҳаст набояд фаъолият кунад, зеро худи конститутсия инро манъ мекунад. Аз тарафи дигар, ин ниҳод ваколати мақомоти дигарро, ки бевосита бояд бо ин кор машғул бошанд, аз худ кардааст. Дар ин баробар ба як ниҳод ваколати тафтиш намудан ва ҳамзамон боз кардани парвандаи ҷиноиву бурдани таҳқиқот дода шудааст, ки ин метавонад ба сӯистифода намудан аз ваколат боис шавад. Ба бовари Раҳматулло Зоиров, ислоҳоти қонуни коррупсия ба ин хотир қабул шуд, ки Оҷонсии назорати молиявӣ ва зидди фасод мехоҳад эътибори худро боло бубарад ва боварии мардумро дубора ба даст биёрад. Ин тағйирот баъди боздоштҳои пурсарусадои кормандони зидди фасод бо гумони фасодкорӣ ба қонун ворид шуд. Маъракаи зидди фасод тибқи баъзе оморҳо беш аз 10 мақоми баландпояи оҷонсиро фаро гирифт. Это, с одной стороны, для поднятия реноме. Ин иқдом аз як сӯ бо ҳадафи баланд бардоштани обрӯи оҷонсии зидди фасод ва додани шонс барои худсафедкунии онҳо гирифта шудааст. Аз ҷониби дигар, ин ангезаи сиёсӣ дорад, то ин ки аҳзоби сиёсӣ ва созмонҳои ғайриҳукуматӣ зери назорат қарор дошта бошанд. Ҳизбҳо ва созмонҳои ҳукуматгаро тафтиш намешаванд, вале агар кадоме аз онҳо ба хотири гуногунандешӣ мавқеи дигар баён кунанд ва ё талаби худро дар миён бигзоранд, он гоҳ дар нисбати онҳо санҷиши молиявӣ сурат хоҳад гирифт. Пойдет санкция по проверке финансовой. Аммо на ҳама коршиносон ва раҳбарони созмонҳои ғайриҳукуматӣ ин андешаи Раҳматулло Зоировро қабул доранд. Коршиносон бар ин ақидаанд, ки санҷишҳои молиявӣ ба созмонҳои ғайриҳукуматӣ ва иҷтимоие, ки фаъолияти озоду шаффофро пеш мебаранд, таҳдид намекунанд. Пожалуйста, пусть проверяют. Во-первых, я с ними на основании соглашения Бигзор тафтиш кунад. Якум ин ки тибқи қарордод мо ҳамкорӣ дорем. Ман ҳеҷ гоҳ аз чаҳорчӯби қонун берун намеравам. Ман ҳеҷ гоҳ аз ягон манбаъҳои ғайриқонунӣ маблағгузорӣ намешавам, барои он ки қонунро хуб медонам. Бигзор онҳое битарсанд ва ҷавоб гӯянд, ки ба ин кор машғуланд. Агар ҳизбҳои сиёсиро бигирем, метавонам дар бораи ҳизби Наҳзати Исломӣ бигӯям, ки солиёни зиёд фаъолият дошт ва дар ниҳоят ҳадафаш маълум шуд. Мо шоҳиди он будем, ки онҳо аз хориҷа маблағгузорӣ шуда, ҳадафашон тамоман дигар будааст. Получали финансирование из-за рубежа, и эти их цели были направлены совсем на другое. Дар навбати худ Раҳматулло Зоиров бовар дорад, ки санҷиши аҳзоби сиёсӣ ва созмонҳои ҷамъиятӣ барои ташаккулёбӣ ва рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ, ки фаъолияташ дар кишвар камранг аст, монеа эҷод мекунад ва нигаронии фаъолони ҷомеаи маданиро ба вуҷуд меорад. Назорати куллӣ сабаб мешавад, ки сармоягузорони хориҷӣ аз маблағгузории ҷомеаи шаҳрвандӣ худдорӣ кунанд. Ва як гузориши ҷолиби дигар. Як устои қаҳвапазӣ дар Сеул барои ҷалби муштариён усули ғайриоддиро истифода мекунад. Ӯ, ки дар наққошӣ маҳорати хос дорад, ин ҳунарашро моҳирона дар рӯи қаҳва ба истилоҳ ба қалам медиҳад. Нигораҳои рӯи қаҳва низ гулкории оддӣ не, балки нусхаҳои асарҳои маъруфи таърихист. Ин наққошиҳо чӣ гуна офарида мешаванд, дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. Ли Канг Бинг, сокини Сеул, дар таҳия ва наққошии рӯи қаҳва маҳорати хос дорад. Ӯ дар қаҳвахонааш, ки дар маркази шаҳр ҷойгир аст, ҳангоми пешниҳоди ин нӯшокӣ ба муштариён ҳар ду истеъдодашро хуб ба кор мебарад. Ли Кангбин дар болои қаҳваи капучино ва ё латте бо истифода аз рангҳои ошӣ нусхаи асарҳои маъруфи рассоми назири «Шаби маҳтобии Ван Гогу», «Фарёди Мункарро» наққошӣ мекунад. Ман дар марзбонӣ хидмат мекардам. Он замон хостам, ки қаҳвахонаи худамро дар бошгоҳ боз кунам. Фармондеҳи отряд ҳам барои ин кор иҷозат дод. Хеле шавқовар буд. Вақте ман хидматро анҷом додам, ба артиш аллакай ҷалби аскаронро ба вазифаи бариста ё ин ки омодакунандаи қаҳва шурӯъ намуданд. Пас аз хидмат дар артиш Ли ба наққошӣ шавқ пайдо кард. Баъд аз чанд сол ӯ қаҳвахонаи худро боз намуд. Ҳамзамон ин ҷавон саҳифаи худро дар Инстаграм фаъол карда, дар он маҳсули тахаюл ва эҷод, яъне қаҳваи наққошишударо ба намоиш гузошт. Чун наққошӣ дар хафи қаҳва вақти зиёдро мегирад, Ли тасмим гирифт, ки танҳо дар рӯи нӯшокиҳои сардшуда расомӣ кунад. Як финҷон қаҳваи бо нақшу нигор 10 000 вон ва ё 65 сомонӣ арзиш дорад. Ин гузориши охирин дар нашри навбатии барнома буд. Агар мехоҳед доим дар ҷараёни таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон бошед, сомонаи cw.ozodi.org дар хидмати шумост. Ҳамчунин мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо номи Радиои Озодӣ саҳифа дорем ва наворҳои видеоӣ дар Озодӣ Видео Ютуб нашр мешавад. Барои ҳамроҳӣ ташаккур ва худо нигаҳбони ҳар яки шумо.